салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали марҳамат. Якти лайка мезанем, подписация фаромӯш намкунем. Бародаро, ҳамин 14 якта ҳавли сотиқа бо хону дараш мефурӯхтагӣ. Бародаро, ана ин 6 сотиқ мета хоначишай ҳамин 3,5 ба барои 3,5 дарозиш 4,5. Якти дига ози нав сохтагишай ҳоли болош боштагини барои 3,5 дарозиш 6,5. ана ҳавзашай падвалашай ана ози ман аз нишон медиҳам. бародаро, хона блокки кариги мана анамиҷам бо якти дига пешапа падвал карда мешавад. Якти дига рези дигар итон резига якти дига падвал мешавад. ози таги ин хонаи нав сохтагиам тагаш пурра падвал хай ҳамсояҳо ҳама хона кариги яхалаш кӯҳиштондаги яхалаш аку хонакаросиян хай имхел мана ин падвалаш. бародаро, мана падвалашам 3,5 ба 6,5. хай болоша пӯштагӣ боли хонае аку бо табли дилотон кара худотон бо месостон 6 сотиқ гирдаш диявол не. бародаро, гирдаши фақат дияволкарандако светаш ҳамин ёни белби свет омдагӣ фаҳмкунтон барои дастгирии якҷон ташаккур, миннатдор.